Фарух Зиёев сокини кӯчаи Фрунзеи шаҳри Хуҷанд ба вайрон кардани хона истиқоматии худ оғоз кард. Акнун ба ҷои хонаи ӯ ва ин мавзе сохтмони биноҳои баландошона оғоз мешавад. Ҳоло бо 32 оила аз кӯчаи мазкур ки дар хиёбони Раҳмон Набиев ҷойгир мебошанд, шартнома баста шудааст. Мувофиқи он истиқоматкунандагон хонаҳои худро тарк карда ба манзили иҷоравӣ мекӯчанд. Xitoycha onda договор заключить кара. Мо ба иҷора пули дода квадратный метр мо квадратный мо $2 сомон ба гардонда дода шуда барои истиқоматкунандаи ҳамин манзил. Мисол мо ҳам сар кардем ҳамин хонаи вайрон карасем. Иҷора биромада, ҳама иҷора пули мо иҷора метим, 1 сол мешинем. Мо байни то 10 моҳ 1 сола бироварда ина хона дода мо ба ҳамин бино метиҳанд. Ҳамин бино метиҳанд, бинои истиқоматкунанда. ҳамаша пурра барои он ки хонаи мо пурра таъмин кардагӣ буд, ино ҳам пурра мувофиқи договор пурра таъмин карда метиҳанд. То вай хонаи ҳама то розетки барқи ё ҳама чиза, ванна, туалет ҳамаша карда метиҳанд. бино ба гуфти намояндаи ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҳусноро як ки масъулияти сохтмони баландошонаҳоро бар зимма дорад, акнун аз назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр то назди кӯпруки нав сохтмони биноҳои баландошона оғоз мешавад. Он бо маблағгузори ширкати чини Синцзян пешин амалӣ мегардад. Аз рӯи гуфти масъулин, ҳоло ҳамаи истиқоматкунандагон розиянд ки хонаҳои худро тарк карда ба хонаҳои иҷоравӣ бароянд. Аллакай ширкати чини ба ҳар як оила аз 14 то 50,000 сомонӣ мувофиқ ба масоҳати хонаашон маблағи иҷоравии яксоларо таъмин карда истодааст. Иҷорава мебурам мо ҳамаша пулошона яксолаша додана сар карем. Тақрибан 1 квадрат $2 ҳамин қурби асрори миллии худамокати ҳозир $2 асрор гардонда до исодем ҳамаш ба инова ҳар якта ҳами оилава арӯи квадрати шартномаро гирифтаги мо биноҳои баъди буд карана мо тайёр кара ва дару тирезаи полу ваннаи ҳама условияш ки супурда мешавад. Инова 100% условияи зиндагӣ мекарди инова супурда мешавад. ҳар як оилава квадрат шома квадрат дода мешавад. мувофиқи лоиҳа акнун дар хиёбони Раҳмон Набиев дар 7 комплекс беш аз 16 адад биноҳои 12, 14, 16 ва 18 ошёнагӣ сохта мешавад. ғайр аз ин гуфта мешавад ки сохтмони як меҳмонхонаи 22 ошёнагӣ 5 ситорадор низ дар назар аст. ба ҷуз ин як мактаб барои 500 нафар ва боғча барои 200 нафар бунёд карда мешавад. аз рӯи гуфти масъулин, ин лоиҳаи калонтарин дар 10 солаҳои охир маҳсуб мешавад ки дар Хуҷанд амалӣ мегардад. асфалт 100 метр масофа ва дар он ба ду қатор бинои баландошона сохта мешавад ки биноҳо 12, 14, 16 ошона мешавад. дар он ҷо қабатҳои поёнаш ва таваққуфгоҳи автомобилҳо мешавад. баъд таргови сентиро мешавад. ҳамун сар то охира кинотеатр мешавад. ресторанҳо мешавад. хай бисёр проекти вай чихел гӯям нааст. ҳоло сокинони кӯчаҳои Киров, Гулшан, Раҳмон Набиев ва Фрунзе аллакай ба вайронкунии манзилҳои худ оғоз карданд. ба ҷуз иҷорапулии яксолина ширкати чини хароҷоти кӯчбандиро низ барои сокинон фароҳам овардааст. дар назар аст беш аз 70 оила хонаҳои худро тарк карда ба иҷора бароянд. нафаре ки хоҳиши фурӯхтани хона ва аз ҷои дигар харидорӣ кардани манзилро дошта бошад, мувофиқи шартнома амалӣ мегардад. ҳозир имрӯз 4 имрӯз шуд ки ҳамаи аҳолӣ розӣ шуда ҳамин хонаҳои худошонро холӣ карда тайёр карданд барои сохтмони ҳамин ширкати чинҳо. мувофиқи гуфти ширкати чинҳо баъд аз он ки аҳолӣ анҷа мехезанд ва ҳол мана корҳои сохтмонро сар карданашон дар кор муҳлати додагӣ ва ҳозир то бая 15 рӯз 15 рӯз ба ҳама аҳолӣ хезанд ага ва сони корҳои худошонро оғоз мекунанд. гуфта мешавад ки агар биноҳои баландошона бунёд шавад, беш аз 1000 оила бо манзил таъмин мешаванд. 70% сохтмончиён аз Тоҷикистон ва 30% аз Чин даъват карда мешаванд. Фарух Зиёев сокини хиёбони Раҳмон Набиев умед дорад дар ҳуҷраҳои сохти замонавӣ зиндагӣ кунад. Xitoycha гуфтанд ки агар хоҳедтон мо маблағ ба сух нархгузор нарх монда хонтон мағбултон метим хона гиритон ё хона гром метим янта мақул гуфтаги ҷото фақат аз дигар тараф. хай мехостаги одам берад, намехостаги не. яъне шумо боз мебиед. ман боз омадам мехоҳам маҳалли худам ҳаминҷа калон шудем барои ҳаминҷа хонаҳои нав ба омада истиқомат кунем.
дар назар аст дар фослаи 3.5-4 сол дар хиёбони Раҳмон Набиев шаҳраки аврупоӣ қомат рост кунад. Айни замон маблағи лоиҳа $200 миллион пешгӯӣ карда мешавад. Боғчаи президентӣ дар ҷойаш мемонад, вале беморхонаи дилшиносии вилоят 100 метр аз роҳ дохилтар гирифта шуда, ширкат бинои нави беморхонаро бунёд хоҳад кард. гузориши Ҳалим Ҷӯраев ва Илҳом Фозилов барои барномаи Хабар.